салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам назди апаёбида омадагием. Борошона бо арзон кардагиам, бо распродажа мондагиян. Баъдан духтарако куртои новинка, баъдан бо кардиганои фасон овардагиян. ма шумода нишон медиҳам якта ба якта. касе ки намедона ҷои апаёбидара, 13 дарвозаи бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 8 қатор. марҳамат дута ҷо доранд. Мана якум ҷош, ана инаш бошад дуюм ҷош. Диден? Хулас духтарако, ҳозир иншалло ки ма шумода нишон медиҳам абзор кардаем. инҷо ҳамаш бори новинка аз борои апаёбида. ира бине кардигано да гап нест. беҳад кардиганои хушрӯ омадагиай. ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат инами хоҳарак да бинависен. дар иҷа кор беҳад осонай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом маҳсулотошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. ина дар профессиональни салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурдаистиян. баъд инчунин духтарако, дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафте. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом. касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат дар нами хоҳарак да бинависен. кора содда када шумода мефаҳмона. регистратсия, обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор. духтаро, икртои бамбука бинен. ина марҳамат борои новинка, куртои фасон. ира бинен чӣ хушрӯ. нархш чандай? 180 сомон. ина аднатони бамбуки фасон 88 то 58 размер аст. иҷада чандта модели фасон омадагиай. ҳозир ҳамаша ма шумода нишон метам. хулас духтаро, ира бинен фасони баъд 180 сомон дар ҷои апаёбида. ира диден чӣ фасон. иам бори нав аҷоибот. нархи ёш чанда? 220 метан фасон. чандта ранг дора, на 5 та ранг. ира бинен духтаро, ин моделиш бо фасони бадай. мумкин ай хеле хушрӯтар нишон тиҳем ки тези бад нишон додастем. ина духтаро, инаи чӣ дора? украшение кардагай. бад остинакош хушрӯай. бад остинош маъқул шид, необычный ай. бинен кисача дора. аҷоибот хушрӯ. 200 сомон да метиҳам. бо ракада нишон метиҳем. ё чанд? 180 сомон. диден духтаро, инамудо. ина марҳамат. духтарако, нархи оптимам доранд. касе ки барои савдо мегира, апаёбида бо арзона мекунанд. хушрӯа. кардигани хто новинкая? аҳа, беҳтарин. ина духтаро, диден фасонаи размер шая бор дига. нархш 180 ай 46 то 54 омадагия. духтаро, ина рангоша бинен. оптимда бо арзон меша. ина навистагиё. нархш чанда? 200 метиҳанд духтаро. ина материалакша бинен. навистагӣ. ина дута ранг омадагай. фисташкивию коричневӣ. 4 то 58 размер дора. ба ҳазур метонен ки вайкна. ба ҳазур меёен бо мебинен духтаро. хулос ана баъдан духтаро, иҷада бо баъзи викртоҳо, мана лапшоҳо
200 100 Aha. 180 сомонда метян. Ира бинен капшондор бе капшон. Капшондор надоштан навовардан духтаро. Дар TikTok ма видео кадаги будам, YouTube да не. Ина марҳамат ҳозир имконият пайдо шуда. Шумодам нишон додистам. Тамоша бинам. Аҳа. Мана бинен чихе хушру чанд таранг дора ҳамаш. Ина капшондоро бе капшоно. Я бор дигар нархша гап занен. 180 метян. Ай 46 то 58 размер аст ба ҳазур метавонанд ки интихоб кунанд. Диден спушини плечки. Шру кардигано кати фасонак миёя. Инчунин анамхе киртои вечерни ҳамаи рангош омад духтаро. Киртои туи пушак ҳамаи рангош омад духтаро. Нархшам арзон шид 300 да метян. Мана ай 44 то 54 размер ҳастай хулас. Ира бинен то 56 тамом. Ина нигоҳ кунен қисми болора бинен чихе рангакои фасон. Мана ҳам дона доран ҳам оптум дона да 300 сомон да метян. И 350 буд. Ози 300 сомон да метян духтаро. Мана ҳо омадестай рангошон кабуд дора диден сери дора коричневи дора. Мана ҳамаш рангои хадавой ҳамаш рангои фасон. Ана вай чие? Ана духтаро двойка. Ага. Брукати. Фасон. И фасонаш хушру. Нархаш чанда? 180 метян. Рангошон. омадеста и рангошон хушру дар ҳақиқат ҳам духтаракое ки двойка гуфта буден ина марҳамат. И баъд медонед хушрувиш чие ки ина ҳози аз ино ҳастай бисёр ҷода беҳад литучи мишик кимчи хеле духтагиай иза боша аккуратнияй танада хушру места ранги мишоки бад наместа. Мана ина марҳамат дароза на ина хулоси двойко 180 сомон. Ана инаму двойко 150 сомон. Киртои дарозаш 160 сомон. Диден? Киртои дарозаш бепочаан тамошо бино. Ана баъдан бо чандта новинка дига ҳаста. Инам двойкора нишон тиен. Ҳо. Ана ёям бори навай духтаро 200 сомон да метян. Диден чихе хушру. Материалошон бамбукай тамошо бино. Дар навор омадестай ҳамроҳи брукошонай. Диден? Мана куртои туёна духтаро касида дар курай. Мана 350 300 сомониши духтаро ҳамаи рангош ҳастай. Мана 300 сомон. ира материалош королевский велюрай. Ана баъдан аз ҳамин барашкаша доран 250 сомонай. Ина духтаро ранги ҳаминай вай просто материалош барашкаяй. И королевский велюрай. Вас озина барашкашам нишон метем. Иш 250 200 шидагия. Ина дидин касе барашка мехоҳад 200 сомон. Ана королевский велюр 300 сомон шидагия. размеро ҳастай ба ҳазур метавонен омада бинен. Мана касоне ки двойка присида будену омада наёфтен 300 сомон шидагиай ҳамроҳи куртоошон абаяву анамхел куртои фасон. нигоҳ кунен чихе рангои хушру дора. ҳамаи ранго ҳастай. Мана и кирташай диден кирташ остин дар розай духтаро. Манамхел кирташам ҷудогона пӯшида метонен. абаяшам анаи абаяш. Мана фасони бад ҳамаи ҳамино рангои ҳамияй 44 то 60 размер ҳаст. Мана сафедам доран касе ки сафед мехоҳад ҳамаи чи ҳаст. баъдан духтарако боз ҳам распродажа рафтаистай дар ҷоя паёбида
кирто амҷо чӣ киртая мебинен 100 сомон. Ана халатош бошад, халат, абая, кардиган уош 150 сомон. Ина духтаро кирто 100 сомон, халат, абая, кардиган ино ҳамаш 150 сомон. Марҳамат биёен, боварӣ дорум мақбултон мешава. Иҷода беҳад бисёр айра бинен. Мана хитон биёен нахстар меша духтаро. Як бор дигар такрор мекунам, ҷоя паёбида. 13 дарвозаи Корвонай, тарафи Тилобозор, 8 қатор. Ба фикрам ки ҳама медонад ҷои шуморо. Ман асруғаям нагӯюм, медонанд. Хулас намехе духтарако. Оз яко кардиган нишон метем духтаро, кардиганои фасон омадагия якта ба якта ма шумода нишон метем бинен. Ина марҳамат кардиганои фасон. Ина бинен айхи чончихи хушрӯ. Мана размерои фасон. Мана материалошон қадш проблема нест, қадча ҳама вақт меша гирен. Мана бинен анаи модело фасон. Ино чанд буд яъни қахшрӯ? 320 сомон бо арзон мешавад то 60 размер аст. Материалш бамбукай духтаро ҳеч чӣ намешавад. Бамбук пушида шушта мепушен хулас. Ина бовар кунен ҳам қахшрӯ ки мана размерои калона дар ҳақиқат ҳам бисёр мепурсанд. Ина марҳамат размерои балшимерка омадагиай. Ба ҳазур биёен духтаро пушен бинен. Сиёшам хушрӯ а? Сиёҳош бо аҷоибо духтаро. Мана хоҳишмандо омада бинен. Иҷада чӣ хеле гуфтум? Беҳад бисёр кардиганай. Ӯ яке оз дидед 320 сомонай бо арзон меша. Шумо ай пеш биёен албатта ки бо арзон меша. Мана ин 280 сомон. Ана бинен и бо дигар рангшай. Чандай нархш? 280 бо арзон мешава. Ина марҳамат материалш вилветай чанд намеша. Бемехам ҳаст охири навора тамошо кунен. Мана ишам хушрӯ а рангаш. Мана ҳамаш рангои фасон. Мана духтаро ба ҳазур метавонен шушта пушен хушрӯвай. Материалошонам фасоношонам аҳамиятен. Мана ай 44 то 58 размер ҳаста. Рангои ҳами фасон аҷоиб рангои хушрӯ дора. Беҳад рангои бисёрай. Ба ҳазур биёен бобинен духтаро. Ҳаму тигра нишон тиен. Тигра бисёр мепурсанд духтарако. Ина марҳамат духтаракое ки тигр пристабден. Иш бо материалш фасоная. Ангоркая 330 сомон бо арзон меша. И бо ангоркая ира бинен. Леопард меша и чӣ мешава? Қахшуча. Ина бинен. Ина духтаро аҷоибот. Мехошонам фасона пушистияй. Аҷоибот духтур шувай. Замокора бинанина. Нархои оптомисон духтаро дигар. Ҳама ино бо арзон меша духтаро. Чи оптумда чи донада бо ай пеш биён ино ҳамашон арзон мешава. Мана рангошона бинед. Чӣ рангои фасон дарози хушрӯван. Размеро ҳастай духтарако. Мана тигра чанд бор шидалакай заказ кадестиян. Материалш бамбукай. Мана 330 сомонда метя. Мана материалша бинед. И дигая я бо моделш. И чандай иям 380 метян. Материалш бамбукай духтаро. Ма ҳози шумо да амира вилвеча нишон дода будам. Ай боша бамбукай. Мана бамбукуш ғавсай. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай. Ина духтарако
ҳамаш барои шумо тамошобинони азиз чӣ фасоне ки меброя шумо метавонен биёен дар ҷои апаёбида ҳамин чизоро пайдо кунем. Анаи коричневия мана бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон 13 дарвоза 8 қатор ҷои апаёбида. Инамиам хушрӯ мехаранд. ҳозир 250 сомон шидагиай. 44 56 размер. 44 то 56 размер дора. Мана иша бинем. Фасона дар ҳақиқат ҳам духтаро кардигано бисёрай, курто бисёрай. шумо распродажа мехоҳен, шумо мисол бори новинка мехоҳен, чизе ки мехоҳен биёен дар пеши апаёбида пайдо мекунен. ҳама намуд фасона. Анаи кардиганои бемех 250 сомонай бо арзон меша бемехш. Аз инам расветка доранд. Размерош чӣ хелай? Ира размерош 46 56. 46 то 56 размер ҳастай ай бемехоям. Ана бинед анавай сиёҳ. Ана сери бо фасонош дига хела диден сангча дора. Ана 250 сомон бо арзон меша. Анаиш бо дига моделша диден. ҳамиҷа ҳамаш ҳар хелай моделошон. Мана размеро ҳастай духтарако. биёен бо пӯшен бинен то 56 размер ҳаст. мина марҳамат. ай ҳамаш размер ҳаст. ай пеш нишон тием чи? ина духтаро хабиз рукавкора як маротиба дига нишон метием. марҳамат. ана ин кардиганора бисёр мегирен шумо. то 60 размер омадагиай сав сиё ва кабуд 250 сомон. 250 кадам шайна. беҳтарин нарх кардагиам 250 сомон. ина духтаро и яки ҳозир нишон додем бори новинка дидем. фасон мана ира аллакай харида истиян нигоҳ кунен. одамора бинед. барои вай духтаро ҳамин навора ки диден дарав биёен ки бор тез тамом мешава. Инай халата бинен чӣ хушрӯ и распродажа шидагиянами 150 сомон. Мана аҷоиб фасон мехкатия. беҳтарин иқдом. Ана баъдан ана михе куртои новинка ира бинен чӣ куртои хушрӯ омадиян 200 сомон да метиян. Ина чандта ранг дора. материалошон бамбуки ғав сакак. размерашон чӣ хелай? 46 то 56 размер ҳаст. 44 пушам ҳаст. хулас ира бинен қафасонай пеш духтарако материалшам хичам аҷоиботай. ина ана спорт стилора нигоҳ кунен. чихе спорт стилои хушрӯ аҷоибот омадай. ина марҳамат. касе ки бекапшон гуфта буд бекапшоншам омадай духтаро. ина нигоҳ кунен. қисми болода ҳам капшондор ҳастай ҳам бекапшон ҳастай. 44-58 размерош духтаро капшони бекапшони 200 сомони барои шумо метиян. ина капшондор мехоҳен бекапшондор мехоҳен хулас 200 сомони метиян. ай 44 то 58 размер ҳаст. ба ҳазур размерора меёбен. ана кинҷамай ҳамиай. ана ҳамаш спорт стил кадомиша мегирен духтаро. нархшон 220 метиян. юбко 230 сомони 200 сомони шидага. ина нигоҳ кунед. не комплекто хулос беҳтарин нарх. ана кожинкоям арзон шидага. биёнай пеш бо нархи арзонтар када метиян тона духтаро. як бор дигар такрор мекунем. ин аз ҷои апаёбида бозори Корвон тарафи тилобозор 13 дарвоза 8 қатор. ана и бори нава бинен духтаро. фасона 56 то 60 размер. то 60 размер ҳастай. мана духтаро ғав сак материалаш аҷоибот хушрӯ. апаҷони ҳаминут ира бинен. и нархиш чанд буд? 330 бо арзон меша 300 метиян хушрӯ. мана таро касе ки без рукавка пурсидагӣ буд ина курткачои хеле доранд беостинак. и дарозошай 330 сомон. ана баъдан 230 сомона дорам кӯтоҳтаракаш. ина духтаро инаю кӯтоҳтаракашона 230
خلاص با همین دخترها نوار امروزای ما جمع بس می شود. خیر سلامت باشید تا نوارهای آینده. یک بار دیگه دخترها چی گفتنیم تو نه تست از باری نو می بیاید فراموش نکنین حتما بیا اینجا یا پیویده خلاص تا نوارهای آینده بار دیگر خیر سلامت باشید.